салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед. алҳамдулиллоҳ, шукронаи беадад мекунам аз худои покам ки хуб ҳастам, сеҳати саломатӣ хуб дорам ва вақт имконият пайдо кардам ки як видео пешниҳод кунам ба шумо оиди қонунҳои нав, тағйироту иловаҳои нав дар соли 2024 ки аз пеш аст, яъне соли нави мелодӣ, чӣ тағйироти иловаҳо, чӣ навигариҳо мешавад дар бораи маткапитал, дар бораи пособия ва пенсия, ҳаминро ба шумо пешниҳод мекунам ва шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва ба дигарон фиристонед, то ки дигарон мушкилошон ҳал шавад ва гӯш кунам ба забони тоҷикӣ ва шумо савоби калон мегиред. ғайрин вақте лайк мегузоред, лайкро пахш мекунед, зер мекунед, видео дар саҳифаи ютуб зиёд мешавад, дигарон мебинанд, савоби калон ба шумо мерасад. ҳаминро гуфтаниам ки на ҳама забони русӣ медонанд, на ҳама қонун медонанд ва барои ҳамин блогерои рус зиёд ҳастанд, мефаҳмонанд, аммо онҳо сарфам намеранд, тоҷик забонҳо намефаҳманд. барои ҳамин ба забони тоҷикӣ сода карда фаҳмонда истодаам. вақте шумо ба дигарон мефиристонед, дигарон проблемаҳои зиндагии худшонро ҳал мекунанд, албатта ба шумо савоби калон мерасад, чунки вай инсон хурсанд мешавад, ҳамун проблемае дорад, ҳал мешавад, зиндагии хуб масалан ба ӯ масалан муяссар мешавад, савоб ҳам ба шумо мерасад, ҳам ба ман мерасад. инро бояд донед. ғайрин саволҳо такрор бошад, ба саволҳои такрорӣ ман ҷавоб намедиҳам. хоҳиш мекунам видеоҳои пештараи манро бинеду истифода баред. баъдан ҳаминро гуфтаниам, ба иззати нафси шумо намерасам. ҳамчун модар, ҳамчун бибӣ, ҳамчун зани мусалмон ба шумо фақат дӯстона холисона мефаҳмонам. ҳолеам дер нашудааст. бедор шавед аз хоби ғафлат. бедор шавед. яъне аксарияти инсонҳо, бадбахтии онҳо аз худи онҳо вобаста аст. хушбахтию бадбахтӣ дар дасти худи инсон аст. инсон кӯшиш кунад, ба ҳама чӣ мерасад. кӯшиш кунад. агар инсон савод дошта бошад, имони комил дорад. инсон савод надошта бошад, имони комил надорад. вақте имони комил надорад, ховай пир аст, ховай ҷавон аст, ховай писар аст, ховай духтар аст, вай ҳатман имони комил надошта бошад, даст ба гуноҳ мезанад, даст ба ҷиноят мезанад. даст ба гуноҳ чӣ? дурӯғ мегӯяд, фиреб мекунад, зино мекунад, ғайбат мекунад, дуздӣ мекунад. ҳамаи ҳамин гуноҳ аст. вақте вай имони комил надорад, оқибати ҳамун гуноҳша намедонад чӣ мешавад. оқибатша намедонад ки худованд вайро дид, навишт дар дафтари аъмолаш, гуфтори бад кард, ҳақорати қабеҳ кард, дар як комментария як инсонро бисёр гапҳои нохуб зад. ҳамаи ҳамуно гуноҳанд. ҳамаи ҳамуноро аллоҳ мебинад. ана ҳамун имони суст ки дорад, вай намефаҳмад. дӯзахро аз биҳишт фарқ намекунад. ба монанди як афсона дар пеши чашми вай мегузаранд. фикр намекунад ки инсон як лаҳзада мемирад. бе касал бе ҳичи як лаҳза аз дунё меравад. инро фикр намекунад, чунки савод надорад. фикр мекунад вай садсолаҳо зиндагӣ мекунад. барои ҳамин фарзандон бояд пеш аз ҳама насиҳати падару модар як бор кард, ҳамуна гӯш кардан дар кор. шарт нест падару модар ҳар рӯз вайро насиҳат кунад. падару модаре ки худаш тарбия дорад, бояд як бор фарзандро гӯяд, аз хурдӣ савод омӯз. одами бесавод ояндаи хуб надорад. бесавод ҳамавақт гумроҳ аст. бесавод ҳамавақт гуноҳ мекунад. бесавод ҳамавақт дар зиндагиаш фақат бадбахтиро мебинад. пешравиро намебинад, баракатро намебинад, фақат зарар мебинад. ба хотири чӣ? ба хотири савод надорад. вақте савод надорад, имон надорад. вақте имон надорад, намефаҳмад. ҳурмати калонтарро намефаҳмад. масалан падару модарро гӯш намекунад. насиҳати онҳо барои вай як беҳуда ҳастанд. гӯш намекунад. дар сураи ал-исро омадааст дар қуръони карим, ҳатто ба падару модарат уф нагӯ. инам хе уф як хело насиҳат мекунад, уф безор карде мегӯянд ку. ҳатто мегӯянд уф нагӯ. ба падару модарат уф гуфтан гуноҳ аст. ҳоло ин ки бинед, дар хуҷанд як ҷавон модари худро 16 корд қатӣ зад, кушт. дар ютуб дидем. 16 корд, як тане, ду тане. ана ҳамин имон надоштан аст. ана ҳамин савод надоштан аст. вақте савод надорӣ, имон надорӣ, модарам мекушӣ, падарам мекушӣ, фарзанди падарам мекушӣ, фарзанди худам мекушӣ. кам набудани хел ҷиноятҳо.
бисёриҳо медонед чунин ҷиноятҳоро ки занҳо фарзандҳои худшон накуштанд, мардҳо модарои худшон накуштанд, занҳои худшон накуштанд, фарзанди падаршон накуштанд. ҳамаи ин аз беэмонӣ аст, бовар кунед. барои ҳамин аз хурдӣ вақте падару модар насиҳат мекунад гӯш кардан дар кор. вақте падару модар худаш тарбияи исломӣ надорад, савод надорад, чӣ хел вай фарзандашро тарбия медиҳад? анохел насл ба насл бесаводу беимон шуда рафтан мегирем. ҳолиам дер нашудааст. аксарияти инсонҳое ки шабу рӯз ютуб тамошо мекунед, видеоҳои беҳудае ки ҷангу ҷанҷоли блогерҳоро гӯш мекунед, инаш занаша таҳқир мекунад, ваяш падараша, хоҳараша, духтари гаҳвораша ҳақорат мекунад ки худаш як гуноҳи азим гирифтааст, бо инсонҳо гаштау баргашта ҳамна тамошо мекунанд, гӯш мекунанд. аз вай дида дар ютуб даромада як чизи фоиданока гӯш кун. агар қонунам надонӣ, забони арабира ёдгир, хондани қуръона ёдгир, ҳаёти паёнбарои гузаштара бидон, таърихи ислома бидон, чӣ хел вайо ҳаёт бурдан, чӣ хел зиндагӣ кардан. вай вақте ки анамун ҳаёти паёнбарона агар киноҳоша тамошо кунед дар ютубам, гӯё ки шумо қуръон хонда истодаед, чунки аз рӯи қуръон аст ҳамаи вай. дар қуръони карим тамоми ҳаёту зиндагии паёнбарони гузашта дар қуръони карим навишта шудааст, ҳамаш навишта шудааст. ва ҳадисҳои онҳоро метавонед ки шумо дар ҳамин ютуб гӯш кунед. тамоми олимои дина бинед, тоҷик, форс, афғон, эрон, масалан ба забони англисӣ, ҳатто тоторҳои русия ба забони русӣ чӣ қадар ҳадисҳои хуб гап мезананд. дар тикток, дар ютуб, дар инстаграм анахе чизҳои фоиданока гӯш кардан дар кор. ин чизҳо ба шумо фоида меоранд, бениҳоят фоидаи калон меоранд. аз роҳи бад бармегардед, аз ҷиноят даст мекашед, аз гуноҳ дур мешавед. вақте ҷиноят накардед, гуноҳ накардед, дар ютуб савод омӯхтед, илм омӯхтед, забон омӯхтед, албатта зиндагии шумо пеш меравад. аксарияти занҳо менолед, бисёр телефон карда да ман менолед. хушбахтӣ дар дасти худтай. дар зиндагӣ ба як кори фоида даст бизан, як савод омӯз ки ақаллан фарзанд тасаввуд ётӣ, ақаллан фарзанди ту беимону бесавод нашавад. вақте ки ту агар фақат кино тамошо кунӣ, ҷангу ҷанҷоли блогерҳоро, ҳақоратҳои блогерҳоро гӯш кунӣ, тамошо кунӣ, комментариҳоро як ба як хонӣ, фарзанди ту тарбия намегирад, ранги худат мешавад. ранги худат рӯз то бегара ба ютуба тамошо мекунад, ҷанҷолу гапҳои бемаънию фалони келини фалониро бо марди фалонӣ, бо марди ҳамсоя дастгир кардан, анам хел чизҳоро тамошо мекунед. баъд аз ин чизҳо ягон фоида нест, аз ин чизҳо умуман фоида нест, зарар аст, гуноҳ мегиред барои худ. забон ёд гиред. баъзея дар баъзе идораҳо меравед, гап мезанед, бовар кунед шарми кас меояд. ҷавоное ки ҳамиҷа ҳастанд 20-25 сола ва 30 сола забони русиро намедонанд, дар ҳама идораҳо мерафта гап зада наметонанд. бовар мекунед? умуман гап зада наметонанд. ба онҳо савол медиҳанд, я чиро мепурсанд, ҷавоб дода наметавонанд. шарм намедоранд чунинҳо. бовар кунед. баъзеҳо баръакс бисёр босавод ҳастанд. шукр мекунам ки аз тоҷикҳои мо, мардҳои тоҷик, чи ҷавон, чи миёнасол, дар олмону дар амрико, дар русия, дар масҷидҳои исломӣ, дар масҷидҳои мусалмонҳо қуръонхониро ёд медиҳанд ба насли наврасе ки аз 3 сола боло ҳастанд. бо падару модар омада дар назди онҳо дарс мехонанд. мошоалло, фахр мекунам ба чунин тоҷикҳо. ҳазор раҳмат ба падару модар инҳо. вақте фарзандша ай хурдсолӣ ба хондани қуръон, ба саводомӯзӣ одат мекунад, мефаҳмед фарзанди вай оянда дорад. фарзанди вай ояндааш ояндаи хеле хуб дорад. бо савод мешавад, бо илм мешавад, кордон мешавад, забондон мешавад. дар куҷо ки равад хор зор намешавад. ҳам худашро таъмин мекунад, ҳам падару модарашро, ҳам хешу таборашро. барои ҳамин ҳар як инсона хушбахтиш, бадбахтиш дар дасти худшай. кӯшиш кунед ки ютубро ба фоидаи худ истифода баред. нафароне ки сину сол аллакай рафт 80, 70, 60 фикр накунанд мо пир шудем. чиро ёд мегирем? пир шуди, ютубамон, вақте дар русия ҳасти, ютубамон амхе гӯш кун. телефон дори ҳатман. дар ютуб ҳама чӣ ҳаст. нишон метиҳанд набираҳо ё шиносо. ҳамона гӯш кун, ҳама чия мефаҳмӣ. аз ҷавонон баръакс фикр кунед ки дар русия интернет фаъол аст, бисёр фаъол аст, аммо ба чизҳои бефоида даст мезанед, гӯш намекунед, савод надоред, имон надоред.
ҳар рӯз мефаҳмед ҷавони тоҷик фалониро кушт, ҷавони тоҷик байрақи тоҷикистонро гирифт, фалониро таҳдид кард, делаш карданд, маҳкам аст фалон. Инсон духтари ноболиғро дар кӯча ҳамин хел гап зад, маҳкам шуд. охи камтар фикр кунед шумо чӣ кор карда истоде. ҳамаи аз бесаводӣ аст, аз беимонӣ аст. инро бояд фаромӯш накунед. ғайри ин насиҳати падару модар, калонсолон ва устодон муаллимонро гӯш карданд дар кор. ягон муаллиму падару модару устод ба роҳи бад намебарад шумоя. гӯш кардед ояндаи хуб доред, гӯш накардед ҳичи. ҳар кас мекунад барои худаш мекунад. аз мо як гуфтан баргардед аз роҳ, аз чизҳои бефоида. дар ютуб дар омадед чизҳои фоиданокро гӯш кунед, баҳсҳои фоиданокро гӯш кунед, баромадҳои олимонро гӯш кунед, то ки дар зиндагӣ фоида бинед. мегузарем ба қисми қонунҳо. маткапитал аз соли 2024 ба нафарое дода мешавад ки зану шавҳар шаҳрванди русия бошанд, фарзанди онҳо дар русия таваллуд шуда бошад, маткапитал дода мешавад. агар падар модар шаҳрванди русия бошанд, мабодо ба дигар давлат рафтанд ва зан дар ҳамон давлат таваллуд кунад, ӯ низ вай кӯдак низ аз рӯи падар модар шаҳрванди русия мешавад ва маткапитал мегирад. нафаре ки дар дигар давлат таваллуд шуд, фарзандаш падару модар шаҳрванд набуданд, баъд омадан шаҳрванди русия шуданд, масалан чунинҳо маткапитал намегиранд. нафароне ки ҳозир айни ҳол имконият доред ҳуҷҷат супоред ба воситаи госуслуг барои маткапитал. то охири моҳи декабр касе ки ҳуҷҷат месупорад барои маткапитал аризааш қабул карда мешавад, бо қонуни пештара баррасӣ карда мешавад, маткапитал дода мешавад. ва ғайри нафароне ки дар бораи пособияи универсалӣ савол додед, муҳлати охирон, рӯзи муҳлати охирон не як моҳ пеш аз ҳамон муҳлат тамом шудан ҳуҷҷатҳоро супоред. ҳар сол як маротиба ҳуҷҷатҳоро аз сари нав супоред барои универсални пособия гирифтан. аксарияти шумо мегӯед самазян ҳастем, аммо отказ шуд. самазян аз соли 2024 яксола дар худ 40,000 рубл ҳисоб карда мешавад. ҳамон 40,000-ро ҳозир шумо ба 12 моҳ тақсим кунед, бояд ҳар моҳ ҳамон қадар дар налог маблағ супоред. инро бояд донед. баъдан ғайри ин нафароне ки дар бораи нафақа савол медиҳед, баҳсҳо мунозираҳо дар гостума дар маҷлис оиди нафақа рафта истодааст, аммо номаълум аст ки чӣ тағйироти иловаҳои ҷиддӣ мешавад. айни ҳол ҳозир баҳс ҳаст, закон проект ҳаст, яъне ки лоиҳаҳо ҳаст, аммо номаълум аст ҳозирашда ки қабул мешаванд ё намешаванд. ғайри нафақа аз соли 2024 зиёд мешавад. нафароне ки нафақа мегиранд зиёд мешавад ва пособиам каме зиёд мешавад. дар назар аст ки маткапиталам каме зиёд мешавад. барои ҳамин нафароне ки нафақаи шумо рад шуд, отказ шуд, хоҳиш мекунам дар асоси қонун ба воситаи госуслуг, дар асоси ҳамаи ҳуҷҷатҳо, чӣ ҳуҷҷате доред пешниҳод кунед. ҳуҷҷат чӣ мешавад? паспорт мешавад, снилс мешавад, трудовой книжка мешавад, диплом бошад, диплом мешавад. ҳуҷҷатҳо хато бошанд, ислоҳ кунед, ҳатман супоред, ба воситаи фақат госуслуг супоред. нафароне аз русия дур ҳам бошед, госуслуг доред, саҳифа доред, интернет кафе равед, дар мо интернет кафе мефаҳманд инсонҳо. госуслуг ки шумо саҳифатона мекушоянд, аз ҳамон интернет кафе метавонед ки аризаи худро барои нафақа супоред ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо ва ҷавоб аз ҳамон мегиред. отказ омад аз ягон юрист адвокат масалан ҳаққи хизматша метиҳед, ба шумо ҷавоб откази шуморо пурра мефаҳмонад, бо ариза лозим бошад аризатон нависта медиҳанд. сарфам равед, русӣ донед, қонунро донед, худотон нависед. аз дигар давлат ҳам шумо ба воситаи интернет рафта дар ҳамон ҷойҳое ки интернет ҳаст, компютер доранд, хоҳишу илтимос кунед, ба шумо мефаҳмонанд, дар асоси ҳамон госуслуг шумо ариза пешниҳод мекунед, шумо ҷавоб мегиред. инро бояд донед. интернет ҳама ҷода ҳаст. фақат шумо истифода бурдани интернетро худатон надонед, одамое ки медонанд муроҷиат кунед ба шумо нишон метиҳанд. ҳамон ҳуҷҷатҳое ки месупоред ҳамроҳи анамо аризатон файл дорад, ҳамон интернет ба воситаи госуслуг равон мекунанд. бигзор шумо дар тоҷикистоне, ӯзбекистоне, қазоқистоне, қирғизистоне дар саҳифаи госуслуги худатон дар интернет даромада барои нафақа ҳуҷҷатҳои лозимаро аризаи нав супоред. кани ба шумо чӣ ҷавоб медиҳанд? ҷавоби хатӣ ки доданд дар ҳамонҷо камбудиро менависанд. камбудиро ки нависанд, ҳамон камбудиро бо ислоҳ карда бо асари нав ариза месупоред.
шумо фикр накунед фақат дар русия шумо дар госуслук дар омада кор бурда метавонед. дар дигар давлат ҳам метавонед инро карда. фақат нафаре бошад русиро донад, нафаре бошад интернетро фаҳмад, компютерро фаҳмад, ба шумо кӯмак мекунад. дар амони аллоҳ бошед. худо ҳофиз.